салому алайкум дӯстои азиз, бародаро хушхабар. Рубл боз ҳам боло рафт. Аз приложени Сбербанк ба картаи Амонатбонк сум равонкунӣ 128 сомону 70 дирам мегзарад. Из хата 1000 рубл 128 сомону 70 дирам. Алиф Банк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам. Аз приложени Сбербанк ба картаи Душанбе Сити сум равонкунӣ 127 сомону 60 дирам мегзарад. Спитамен Банк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам, $100 1085 сомон. Хумо 1000 рубл 128 сомону 70 дирам. Коммерцбанк 1000 рубл 128 сомону 70. Орион Банк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам, $100 1085 сомон, €100 1176 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.